барномаро идома медиҳем. ҷиҳати пешгирӣ аз омилҳои ба камолоти маънавии ноболиғон таъсири манфӣ гузоранда, кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар марказҳои бозии компютерӣ ва букмекерии ҳудуди шаҳри Хуҷанд санҷиш гузаронданд. ҷанбаи дигари чорабинии ҳуқуқӣ назорат оиди риоя гаштани меъёрҳои беҳдоштӣ дар давраи пайдоиши бемории сироятии COVID-19 гуфта мешавад. як санҷиши чандсоатина дар 15 марказҳои бозии компютерӣ ва букмекерии ҳудуди шаҳри Хуҷанд нишон дод, ки ҳарчанд наздик 9 сол аз Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мавриди амал қарор гирифтааст, то ҳанӯз нодида гирифтани меъёру талаботҳои он ҷой дорад. Кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд зимни рейд ҳузури наврасонро дар чунин марказҳои дилхушкунанда ба қайд гирифтанд. тавре аён гашт дар маркази бозиҳои компютерӣ ва букмекерхонаҳо, ки милитсия санҷиш гузаронид, чораҳои беҳдоштӣ аз ҷониби вазорати тандурустӣ тавсия дода шуда комилан ё қисман риоя намегашт. риоя нагаштани фосилаи иҷтимоӣ, истифода накардан аз ниқоби тиббии муҳофизатӣ аз ҷониби мизоҷон, насб накардани эълонҳои огоҳкунанда, ҳангоми воридшавӣ тамиз накардани дастони мизоҷ бо маҳлулҳои антисептикӣ ва ё насанҷидани шахсони воридшаванда тавассути ҳароратсанҷ камбудиҳоест, ки соҳибкорон ба он таваҷҷӯҳ накарда бепарвоёна фаъолият доштанд. Леди нақшавие ки гузарондем барои пешгирӣ ва беҳудагардии наврасон, ки метавонад ба каҷрафтории онҳо мусоидат кунад, пешбинӣ шудааст. ҳадафи дигар назорат аз санҷиши марказҳои бозии компютерӣ ва букмекерхонаҳо ҳаст, ки наврасону ҷавонон мизоҷони доимии чунин нуқтаҳои хизматрасонӣ мебошанд. боз мо тасмим гирифтем, ки вобаста ба тағйири иловаҳо ва кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ оиди истифодаи ниқоб, ки дар шароити пайдоиш ва паҳншавии бемории сироятии қонунгар ҷавобгарӣ пешбинӣ намудааст, кораи фармондеҳӣ гузаронем. Милитсияи кор бо ноболиғон дар рафти рейд 12 протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дод, ки ду ҳолати он тибқи талаботи моддаи 90 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ барои бепарвоӣ дар тарбияи фарзанд мебошад. ҳамзамон нисбати соҳибкорон барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба маркази бозиҳои компютерӣ бо моддаи 464 илова 1 кодекси мазкур протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. риоя накардани чораҳои антисанитарию беҳдоштӣ қоида вайронкуниҳои дигар аст, ки ба қайд гирифта шудааст.